Бачаҳо, ассалому алайкум. Хонаи акай Берӯз дем. Акай Берӯз, ассалому алайкум. Акай Комилшо, инамҷа тамошо кардесем, полный элчошона буд кард. Мақсад, инамҷа сета хоначай, иҷа сета хоначай, ҳама краска кардагӣ, хушур кардагӣ, лесенко ай ҳар як дарча омадагӣ, скамейкорам барои мо ина савз кардагӣ, ки тобистон мебием, дар оҷа дроз мекашем, тамошо карда мешинем. Иҷа зард кардагӣ, кафтаракуш, кафтаракуш, инами инамиҷа ҳама базеб кардагӣ, хушур кардагӣ, қанша бизана. Инамихе кафтарчаакош, насистош. И бародари мо хела меҳнат карда, қандоша бизана. Мо Лучоб даем, хона акай Берӯз даем. Акай Комил, шумо чӣ гуфтанӣ доред барои бародари мо? Беҳтарин, зур, машааллоҳ. Баракат. Ягон камбудӣ нест, чисто европейский кардаги, ҳамаро 100% карда. Беҳтарин, раҳмат, раҳмат. Берӯзҷон, қандта бизан, иншаалло чемпионакоро тамошо кунем ҳаминҷа. Фақат чемпионо буроем. Бародарҷон, баракат ёбӣ, баракат ёбӣ. На самом деле меҳнат кардӣ. Бародарон, инаминҷа мо хона акай Берӯз даем дар Лучоб.